Салом дӯстони азиз, ман ҳолям қарор дорам дар роҳ. Мумкин пурсед ки дурӯз корида чӣ кардастед? Ин машинае ки манро мебара мебиёра, ҳамин машинае, барое ки дурунда ҳар хел машина иҷозат наметавонад биромадан, барои дуромадан иҷозатнома мегирӣ бармедорад. Баъд рӯзе ки омадам ва 15 рӯз шид ки роҳун даем намии кино зёнка дорем. Дар ин 15 рӯз ман якум бора ки худам макияж кардам, фурӯ кардам. Кинода мумкин нест макияж кардан, фақат грим мекунам обши тон-тона. Имрӯз рӯи сценарии кино ман типа день рождения надорам, бача мара свидания фарёд мекунам. Я баландии озӣ мерем, шабаш дар дорам ки шаб шава уже свечи мемонам, гул-пул мешавад, бо хеле короче типа романтика мешавад. Физо каждеза хам метавонам ин настоящий шидестай. Хай мо дар барори кор, шумо уже балкон шаб шид. Бахи хона абитон. Шумо дар истироҳатҳои нағз.